шумо пайдо мешавад, ҳамона чӣ хел истифода карданро ёд гирӣ. Дуюм, рӯзи дуюм ман дарс метиҳам, чӣ хел бизнесро сар кардан, аз куҷо сар кардан, маблағи камқатӣ. Дар ин бобат ман гап мезанам, чӣ хел партнёрро ёфтан, чӣ хел продуктро вибор кардан, чӣ хел. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамватанони гиромӣ, ҳамроҳи шумо Саид Мурод Давлат. Ман хеле миннатдорам, ки шумо рубрикаи мо тамошо мекунед, бо канали мо аъзо шудага ҳастед, саволҳои беҳтарин доданед. Саволҳои шумо ба якдигаратон хеле ёрдам мекунад. Вақте ки ман дар ин саволҳо ҷавоб мегӯям, бисёр мардум бо фоида мегирад, баҳра мегирад. Саволҳои бисёр бачаҳо ба якдигараш монанд ки ҳаст, вақте ки ман ҷавоб додам, бисёр одамо ин саволҳо бо ҷавоб гирифта истифода кардан метавонанд. ҳамватанони азиз, дар поёни ҳамин рубрика, дар поёни ҳамин видео шумо мебинед ки почтаи мо ҳаст. Саволотро ба ҳамин почта диҳед. Комментарий ба савол нанависед. Баъд аъзо шавед дар канали мо, ё рафиқотон ба рекомендоват кунед, маслиҳат диҳед аз канали мо, направит кунед, одамо гӯш кунанд, маслиҳат гиранд. Халқи мо тезтар фаҳмишаш дига шад, халқи мо тезтар зеҳнаш дига шад, халқи мо тезтар аз кори сиёҳ бурод, аз меҳнати сиёҳ бурод ватани мо обод кунем. Кадоматон дар дилат як ҳиссияти ватандӯстӣ ҳаст, як ҳиссияти ватанпарастӣ ҳаст, каматон мехоҳед ки ҷиянату фарзанд ранги худат мардикор нашавад, илтимоси ман аме ки ҳар як ёру рафиқе ки мешиносӣ ҳамин канали мо ба даъват кун, ки хонда бинанд ё чизо ёд гиранд. Саволҳои мушкилҳошон бошад, саволҳош метиҳам, ман ҷону қатъи ҷавоб метиҳам. Бародарои азизу гиромӣ, савол Суҳроб Абдалиев. Салому алайкум, роликатонро тамошо кардам. Беҳад суханҳои бебаҳо гуфтед. Ҳақиқатан ҳам ҳамаи гуфтаҳотон ҳақ. Ман ҳам пуламро ба он соҳае гузоштам, ки барои ман бегона буд ва ягон тасаввуроте надоштам. Дар натиҷа корам пеш нарафт. Тақрибан 70-80 ҳазор доллар сарф кардам. Диққат кунед, ҳамватано, ин савола гӯш кунед. 70-80 ҳазор доллар сарф кардам. Дар натиҷа 15 ҳазор доллар қарздор шудам. Дар муддати 3 сол акнун нозукиҳои ин соҳаро фаҳмидам ва кам фоида дида истодам. Вале аз он сабаб ки қарз дорам, маҷбур ҳастам ки ин бизнесро ба фурӯш гузорам. Ягон маслиҳати хуб медодед, пешакӣ миннатдорам. Суҳробҷон, бародари азизам, шумо нав 3 сол умратонро сарф карда, нав нозукиҳои ин корро ёд гирифта, уже аста а ин кор даромад гирифтанед. Бизнеса нафурӯшед. Барои ҳамон чикор кардам дар кор? Ҳамон одамое ки шумо қарздор ҳастед, агар ки даромадатон слишком кам бошад, конечно, бизнеса фурӯшед. Агар ки беҳад кам бошад, фурӯшед. Даромадатон кам бошад. Не агар ки даромадатон 1000 доллар зиёд бошад, ё 1,2 доллар бошад, нафурӯшед. Барои 15 000 шуда рӯши график созед. Ҳамин графикати доимо ҳар моҳ ҳамо қарздорон пулашонро додан гиред. Проблеми шумо вай ба нест ки қарздоро шумо ба давид кардананд. Просто қарздоро 3 сол интизор шуд ё 1 сол интизор шуд. Шумо ваё ба ягон чӣ надода истодед. Агар шумо кам додан гиред, ваё уже ором мегирад, ваё уже шумо ба давид намекунад, ваё шумо ба уже маҷбурӣ намекунад. Проблема вақте ки одам қарз мефурад, просто кашола карда мегардад, барои он вай одамо зиқ мешавад. Барои шумо агар доимо ҳар моҳ кам бошад, ҳар моҳ додан гиред, ин проблема гум мешавад. Қурбонов Абдурозиқ. Салом устоз, ман Қурбонов Абдурозиқ аз вилояти Суғд, аз ноҳияи Айни, водии Яғдом мебошам. Ин нақшаро як дида барояд дар ҳақиқат ҳам таҷриба надорам. Алҳол юрист кор мекунам ва дигар коргарон назорат мекунам. Ин кор қиин аст, ба телефон коргарон назорат мекунам. Ин проблемаҳо бисёр, вақти бисёра мегирад, вақт бисёр меравад. ин кор мушкил аст барои ман. Мехоҳам меҳмонхона накунам. Нигоҳ кунед, мехоҳам меҳмонхона созам, туризм ташкил диҳам дар водии Яғноб ва имсол 9 километр роҳ кардам. То имсол роҳ надошт. То ҳамон қишлоқи мо то педа 4 соат мерафтем. изофи буда ва зиндагӣ сахт буд, аммо падарам ба нафақа баромаданд ва маро ба ҷояшон гузоштанд. рӯзе ки маро таъин карданд, ин роҳро сохтам. тӯли 9 рӯз ва нақшаи роҳро фавре тӯли 3 моҳ кашидем. барои 3 солагӣ истиқлолият боз як кӯпрук ва боз як мактаб месозам. Аммо мехоҳам меҳмонхона месозам, мехоҳам сармайягузорӣ кунам, аммо намедонам дар куҷо ва чӣ хел ва бояд куҷо равам, пеши ки маслиҳат гирам, чӣ хел сармайягузорӣ кунам. ғайр аз ин 3 гектар замини киштии картошка низ дорем. имсол аввалин бор кишт мекунем ва пулҳои дарёфт кардаамро мехоҳам сармайягузорӣ кунам. бародари азизам, бисёр Қурбоновҷон ва Абдуразиқ, фикратон хеле фикри бузург аст, хеле фикри хуб аст, ҷони ширинам. То
туризм сайёҳе барои Тоҷикистон як наҷот аст. Вақте ки ман дар Египт будам, дар Шарм-аш-Шейх, ман ҳамон вақт омӯхта будам, 2009 буд, як сола даромади шабин Египт таги $9 миллиард буд. Ин фақат ҳисоби туризм. Шумо представить мекунед, весь ВВП Тоҷикистон, внешний валовой внутренний продукт Тоҷикистон и так далее, ВВП Тоҷикистон ҳамаги 2 миллиард 3 миллиард аст. ҳамаи даромадашу обороту ҳамаш қати 5 миллиард 6 миллиард мебурад. Ана Египет бошад якта туризм таги 7 миллиард даромад дорад. Шумо представить кунед. Барои ҳамон Тоҷикистон оби хуб дорад, ҳавои хуб дорад, замини хуб дорад. Ману шумо меҳмоннавозем, халқи мо меҳмоннавоз аст. Халқи мо ҳаме халқа мисол дига кори дига ёд додан хеле мушкил аст. Фикронаи халқа дига кардан хеле мушкил аст. Неки халқи мо меҳмоннавоза ёд додан дар кор нест. Бо ҳамаш медонад ин кора. Ҳамаш ин кора кардан метавонад. Халқи мо хӯрока ба фарзандош ба наметиҳад. Конфета эҳтиёт мекунад, меҳмоноша гусл мекунад. Падару модари мо дар кӯдаки гӯшта ҷудо карда мемонданд ки як меҳмон биёд, меҳмон ба тем кӯдако ба намедоданд. Мехел буд, мо худома мехел буд, кӯдако мо кӯдакон ба баъзе вақт компютер медӯздем. Ман хотирам ба ҳаст, я хотирам ман ҳаме тоҷик ҳамин зиндагӣ дорад. Бояшам, камбағалашам, ҳамин хел буд аст қадим. Мо меҳмононро ба беҳтарин чиза меҳмон метавонем. Аммо як аддиёл дошта бошем, ҳамон меҳмон хони мо меҳмонӣ кушод, ҳамон аддиёла меҳмон метавонем. Хони мо бошад дар кухни мо як ҷоя шабарӯз мекунем. Барои ин чиза гуфтаням. ҳамватанои азиз, мо бояд ки туризма дар ҳақиқат пеш барам дар Тоҷикистон. Сервис созед кун, ҷойҳои хизматрасони нағз созед кун, качество созед. Дар давлатҳои бегуна дида ёд гирифта омада ватан ба пул вложение кунед. Дида ёд гирифта. Бисёр кори хуб Абдуразоқҷон, илоҳи худо умрата дароз кунад бародари азизам. халқатро карда истоди, роҳ сохта истоди, мактаб карда истоди, кӯпрок сохта истоди. Қандада зан бародар азизам, обязательно ин кора кун. Барои сармоягузорӣ пеш аз оне ки картошката фурӯхтӣ пулата ҷамъ кардӣ, аввал дарс хон. Маслиҳати ман ин, аввал дарс хон. Аввал вақте ки ман дар Тоҷикистон дарс мекунам, омада хон. Ман ҳамин дарсҳоро ёд мегирам. Кадом кора кунем, кадом кора накунем. Кадом бизнес ояндаш хуб аст, кадом бизнес ояндаш нағз нест. Кадом бизнес дар оянда хуб. Ҳамин соҳаи туризм қабилаги бародар азизам. Ҳамин соҳаи туризм қабилаги горный туризм, условия соз, ҳамин тарафи башкирдартаги группаҳо соз. Ман то бисёр чиз ёд мекунам. Агар ки хоҳӣ ки соҳаи туризм ба ёд кунӣ, ман то ёд мекунам. Чӣ кор карданам дар кор ки дар ҳақиқат ҳамин прогрессор ки ба даромад додан гирад дар Тоҷикистон. Ҳамин соҳая ёд. Агар ки хоҳӣ ками соҳа кор кунӣ, ман ҷонам қати то ёд мекунам бародар азизам. Далше барои сармоягузорӣ кардан аввал фаҳмидан дар кор. ҳамон ҷойда пула мондан дар кор ки пул нест нашавад. Пула зиёд шад, пул нест нашавад. Барои ҳамон ту ҳама анализ кардан, ҳама фаҳмидан, стратегия сохтан дӯстонам дар кор. Малаш далше кадом бародар мо савол додагаан савол. Ман як донишгоҳро заочна карда бо муҳоҷирати меҳнатӣ омадам. Оё ман аз ин ҷо ки рафтам, ман аз рӯи ихтисоси худам кор кунам ё ки бизнес кушоям? Бародари азизам, кадом соҳае ки ту ба даста нағз мебиёд, ҳамон коре ки ту беҳтар карда метавонӣ ҳавая кун. Агар ки ту айнҷи гашта равию, ҳамон соҳае ки хонда истоди, ҳавая хонию, не ки ту кадри бахуват набошӣ, серравно зиндагӣ сарф карда наметавонӣ. Барои ҳамон ҷое ки ту хонда истоди, кадри бақувват шави, агар ҳамон кора кун. Не агар ки равию ту диди ки ҳамон чи ба дилат нест, ҳамон чи меҳраш дар дилат нест, ҳамон чи ту кадри бақувват шуда наметавонӣ, накун. Ҳамон бизнеси нағз ёд гир, ҳамон бизнеса кун. ҳамон коре кунед ки шумо ба худованд ҳамон ба ҳунар додагиай. Гапи мана гӯш кунедтон. ҳамон коре ки худованд шумо ба ҳамон ҳунара додагиай. ба сабаби шумо мехоҳад ки парвардигор халқ ба хизмат кунад. ҳама вақт дар хотир дошта истед, ҳар чизе ки чашми шумо мебинад, гирди дини шумо ба ҳамин чиза инсон кардагиай. ҳамин инсонаи ману шумо барои одамо. ҳамин одамо ягон болотарӣ надоштан ману шумо. ягон беҳбудӣ надошт. ҳамонам оилаш ба проблема буд, ҳамонам пул надошт, ҳамонам касал мешуд, ҳамонам қарздор буд, ҳамонам айнан ману шумо проблема буд. лекин ҳамин чизо одамои бузург сохтагиай. Худованд табиата сохт, инсона сохт. Далши мондаги чизое ки дидасо ина инсон кардагиай. Бас болаи илм кор карда. Барои ҳамон бародар азизам, ҳамон коре кун ки худат ба ҳавай ба ҳунарат худо додагӣ аст.
ассалому алайкум муаллим, ман дар голос мигрант суҳбати шуморо тамошо ва гӯш кардам. Ман дар ҳаёт бо хатои худам бо вазниниҳои зиёд дучор шудам, роҳи зиндагиро гум кардам. Ман ба маблағи $150,000 амрикоӣ қарздор шудам. ба яке аз шаҳрҳои Русия коркунӣ омадам, мошин ба иҷора гирифта кор карда истодам, лекин кор маъно надорад, аз сабаби он ки қарздорҳои ман аз ҳар тараф фишору дашномҳои зиёд карда истоданд. як маслиҳати хуби шумо лозим. худованд совети шуморо сабаби кушоиш гардонад. маслиҳати шумо бародари азизам, агар шумо $150,000 қарздор бошед, оилӣ қати кор накунед. рафта мошин аренда гирифта кор кардан, ин шумо ба ҳамин оилик метиҳад, ин оиликтон ҳамон зиндагитон ба зур мерасад, пасандоз кардан наметавонед. шумо бояд бизнес кушед. шумо чӣ кор кардам $150,000 қарздор шудед? ҳамон соҳаба мефаҳмед ё не? агар ҳамон соҳаба намефаҳмед, як бор шиста ором гиред, китобҳои ман ёфта хонед. Москва бошед, дар любой шаҳри Россия бошед, любой шаҳри Россия ба кинори магазини китоб раведу, пурсед Саймурод Давлатов, китобе «Стать богатым может каждый». Стратегия мышления богатых и бедных. ҳамин дута китоб мана аввал дар Россия ёбед. Уҷои ба ки Россия бошед, рафта ёфта хонед, гирифта хонед ҳам дута китоба. Вақте ки ин китоба хондед, анагон якум кор. Дуюм коре ки шумо бояд кунед ин чӣ бошад? Кадом соҳа ба шумо ҳунари хуб доред? Кадом соҳая шумо беҳтар мефаҳмед? ҳамон соҳае ки шумо беҳтар мефаҳмед, як варақа гиред, навистан гиред. Чанд направление. Мана мисол шофёрӣ кардан метавонед. Мана мисол бо чӣ кор кардан метавонед? Савдо кардан метавонед. Бо чӣ кор кардан метавонед? Нависед. 5-10 вариант нависед. 5-10 вариант буданаш дар кор. Нависед. баъд аз даруни ҳамин 5-10 варианте ки навистед, се критерия хати, се намуна хати, се нишона хати, критерия хати, а ҳамин 10 направление ки навистед, якташа вибор карданатон дар кор. кадомаша? ҳамон критерияҳои адбор кадом буданаш дар кор? ҳамон намунаҳое ки шумо болои ҳаво шуда, нишондодое ки шумо болои ҳаво шуда, шумо бояд худатонро направление вибрат кунед. якум, ҳамон коре ки ҳама нағз мефаҳмед. дуюм, ҳамон коре ки бисёртар аҳа меборад, пул меборад. сеюм, ҳамон коре ки ҳама вақт кам мегирад аз шумо. ҳамин кора гирифта кунед, иншоаллоҳ кортон мана ихна. Бизнес созед, план созед. Фикр накунед ки пул надорам. План созед, пул пайдо мешавад. шумо фикр кунед, одамо план месозаду, банк мерад, банк пулаш метад. Мехеле беплан банк равад, пулаш наметад ҳеч ки. барои ҳамон пула ҷалб мекунад плани шумо, нақшаи шумо, худи шумо не. барои ҳамон план созед, нақша созед, рафта любой бизнесмени худ партнёр шуда кор кунед. кортон як дама пеш менаварад. қарз нагиред, ахотир қарз нагиред. партнёр шуда кор кунеду, аз даромаде ки мекунед, пули қарзот натиҳед. Ғайрат Каримов, ба назарам ки аз почтаи Ғайрат Каримов вай омадагӣ, насарам дили он кадом апамо навистаган ё муаллима ё хонума. Ассалому алайкум, акои Саидмурод, ман як зан модар ҳастам. Шукри Худо, хонашин ҳастам. мехоҳам барои худам як кор ёбам. хостам ба воситаи интернет ситавои маркетинг. чӣ гуна аст камтар мефаҳмондед? дар ин ситавои маркетинг як сол аст ки мекобаму меомӯзам, аммо дар ин бояд нашудааст. дар ин бояд психолог бошӣ, то ин ки дигаронро даъват кунӣ, вагарна вақтро сарф мекуниву халос, сумме кор карда наметавонӣ. бароям чӣ маслиҳат медиҳед? боз кадом роҳҳо ҳастанд ба ғайр аз ситавои маркетинг? интернет магазин кушодан мешавад, интернет қати кор кардан мешавад. интернет магазин бо арзонтартон мефурод. бо ҳамон хариду фурӯше ки одамо магазин мекунад, интернет қатиам кардан мешавад. просто ина омӯхтантон дар кор. ситавои маркетинг бизнеси хубай, хеле бизнеси хубай. шумо бояд ки просто омӯзед. ва просто нағз омӯхтанатон дар кор. ситавои маркетинг ба ман як гала одамо ёд додагӣ ҳастам, компанияҳошон бизнесмени ба хувашо рафтаган пули нағз кор мекунанд. просто шумо барои ситавои маркетинг кор кардан психолог будан мумкин нест, иш зарур нест. просто шумо шарт нест ки психолог бошед барои ситавои маркетинг кор кардан. не ки шарт аст ки шумо ҳамон коре ки мекунед фаҳмед. не ки шарт аст ки ҳамон коре ки шумо мекунед ҳавасатон бошад, меҳратон бошад. ин шарт аст. барамон шумо танҳо мехоҳед ки интернет қати кор кунед ё интернет магазин кушед, туризма сар кунед, агар Тоҷикистон бошед, просто страничка созеду, ҳамон ба суратҳои беҳтарини Тоҷикистона ҷо кунеду, чизҳои беҳтарини Тоҷикистона ҷо кунеду, даъват кунед. дута сета туристам ки биёд, ҳавоя машғул карда бурда биёред. шумо ҳавоя метавонед ки туристии компанияро фурӯшед дод. то есть чӣ гум, шумо машғул софта ва даъват мекунед ва одамо мегӯяд пули шумо метиҳад. одамо чӣ кор наметиҳед? ин хизматрасонӣ аст. ин хеле кортон пеш меравад.
اگر که همه خیلی 100 تا تولش کنیم سایت هم شود که با همه خلق بودن بسیار آمدن میگیرن. این بسیار فایدهش بود. وقتی که توریست میاد 95% پولش در همان دولت میموندگیش میمونه. نان میخرد، خوراک میخرد، گستینسه با پول میکرد، تاکسی با پول میکرد، راه با پول میکرد، مهندسی با پول میکرد، همه موسیقی سرفروشخانه با پول میکرد، اپتیک با پول میکرد. و 95% پولش همون دولت به مونده میبرد. برام چقدر بسیار توریست دعوت کردن همه خلق ما خوب باید. اگر شما اینترنت قطعی کار میکرد دیگه باشد همین گفتگو یکم تشکر. حاضر نمیتونید این کار کردن. ذکر نشد. آموزید هیچ گم نه. یک ماه دو ماه نیم سال وقتتون رو صرف کنید. آموزید این کارا. شما وقتی این کارا میکنید کارتون پیش میره. تویمراد نازمов. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد خوب هستید. بعد خواندن سوال من شما مرا یگان نادان یا گمان میکنید. نه حسابی دگستیت نه برادر عزیزم. نادان آدم سوال نمیکرد من با چون که کار من نادان نمیفهمد برادر عزیزم. سوال چون این است چه خیلی که به همه معلوم است در بین تمام جهان آدمان دنیا به یک مسئله طبابتش به هر کس نصیب نشونده. این کسل چنین است مخصوصا مهاجران تاجیک به این کسل دچار هستند. این کسل کار خانه کار نگاه کنید کار خانه کار با کار خانه کار مرد کاری باشد خیلی کار وای باشد با خوبتر از آفیس و کار مرد کاری باشه این قیمترش نیست برادر عزیزم. استاد میگوید که از این کسل چه طور نجات یافت؟ فهمو باید بیزنس کردن لازم. استاد مهربان شما در بعض ویدیو رولیکاتون گفتید که پول باید به انسان خدمت کند نه اینکه انسان با پول. خیر فهمو استاد وقتی که پول نباشد چه؟ پول در انسان خدمت کند ماهان انسان ها باید خدمت کنیم گفته کار نکرده گردیم آیا میشود می؟ تو از مقصد سوالشون که اگر که پول نداشته باشی کار نکنیم گفته گردیم میشد می؟ نه برادر عزیزم وقتی که پول نداری تو باید کار کنی که پول یابی. وقتی که پول یافتی وای پول تو باید علم آموزی که سرشته کرده پول نیست نکنی پول زیاد کنی. وقتی که پول دارم که شدی تو باید بیکار نشینی. همه آدم ماشینی که بیکار استاد کو ماشینی که بیکار استاد استا کار میبرد زنگ میخوردش. طبیعت همین خیلی آهن نیست میکند آهن تو باشه که تو کار نکنی برادر عزیزم یک دم کسلش میموری. آدم کدوم وقت آدم خودش خوشبخت حس میکند اگر که دائما یکم مقصدش مقصدش به دست آوردن تمومه. وقتی که دائما حرکت به هست دائما یکم کار میکند دائما یکم خدمت میکنه هم خدمت جسمانی هم خدمت فکرانی هر دوش یک جاش داشته کار. بعد تو بزرگ میشی بعد سلامتی تو نقض میشد بعد تو زندگی شیرین هست. برای همون برادر عزیزم даже پول دارم که پول بیکار نیستم. پروست پول برای شما کار کردنش در کار. چی با وقتی که پول برای شما کار میکند شما دستتون تنگی نمیبیند. زندگی خوب میکنی عائلت به نقض خدمت میکنی پدر و مادرت به نقض یاردم کردن میتونی. این بهتر که آخه برای پدر و مادر برای نگاه کنید برای عائلتون شما شخص توانا در کارید. برای فرزنداتون پدر و مادر سالم در کارید. برای دادر و خواهرتون شما همچون آدم توانا بسیارتر فایده میبرید چیم آدم کسلی کمبغل آدم متهم آدم قرضدار در هر روز پرابلم بودگی. ما پدر و مادرمون با همچون فرزند موفق در کاریم خاطر نبراییم که تمام آدمی که در حیات ما هست و یا میخواد که دادرش موفق باشد فخر کند که دادر من میخواد. زن شما میخواد که فخر کند که شوهر من زندگی نصب کردم تامین کردم توانست برای من برای فرزندان برای کودکان. همین باور کنید پدر و مادر کسلی همون دادر همون فرزند من درد سرای. پدر و مادر یک مثال خودش سرشته نمیکند یک روز همون فرزند من درد سر میشه و یا کنشنا غم تو میخورد کنشنا تو обеспечить میکند نه که این عذاب است آخه. فهمیده استودید این عذاب است برادر عزیز. برای همون برادر عزیزم کار کنید پول شما با کار کنید. کار کنید پول دارم کشید سرمنا کار کنید نه که پول با شما با کار کنید. وقتی که پول شما با کار کنید خیریت بسیار کردن میتونید خدایی بسیار کردن میتونید زکات بسیار دادن میتونید خلق با یاردم کردن میتونید کارخانه کشودن میتونید. پول فقط برای همه قدر در کاره. پول چیز این دنیا این شما نیست. وقتی نشه من شما این پول چیز دنیا استفاده کردن به حق داره. همون یک مدت 20 سال 30 سال 50 سال که ما این پول چیز دنیا استفاده بردن به حق داریم تا روز مردن ما. هوای روز نیکی به استفاده برید وای بهتر. فهمیدید؟
Умар Шарифов, салом алейкум. Акаҷон, ман як 8 сол шуд дар шаҳри Москва шаурма ба кор мекунам. Ман як 200 000 рубл дорам. Дилам ки дар Тоҷикистон як точкаи шаурма кушоам. Шумо ба ман чӣ маслиҳат медиҳед? Бародари азизам, Умарҷон, дар ҳамон Москва худат кушо. Дар Тоҷикистон шаурма кушӣ, даромадат камтар мешавад. Дар Москва кушо, аввал якта кушо. Баъд якта коргар гирӯ, унҷоят ба моно, худат роҳбарӣ асар кунӣ, бо дуюмаша кушо. Бо сеюмаша 10 15 та шаурма кушо бача. ҳамин кора нақс фаҳмидими, болои ҳавай пул кор кардими, значит ту ва ҳамон корба ту ҳеҷ ки фиреб кардан наметавад. Ту ба дурӯғ гуфтан наметавад. Технология ёд гир, бизнес ба биё, тренингҳои ман ба биё ёд гир, китобҳои мана хон. Ман ту ба ёд метиҳам чӣ хел аввал якта шаурма кардана, баъд 200 та шаурма кардана. Ана ин кора кун. Ҳар як шаурма ту агар ки $50 як рӯз ба пул тиҳад, як шаурма. Агар ки як рӯз ба $50 ту ба пул тиҳад, уйла кун худат. Як моҳ ба чӣ қадар мешавад? $6000 мешада, 30 рӯз ба $50. Мехелни биё мана инаш як тараф партой, гӯ ки ҳамин як шаурма ту ба як моҳ ба $1000 даромад дорад, $500 чисти прибыл дорад, $500. 20 та кун, 20 вай $10000 метиҳад ту ба ҳар моҳ ба. Шероз Каримов, салом алейкум. Муҳтарам муаллим Давлатов, саволи ман чунин аст. Ман савдогар ҳастам. Точкаҳои ман ба номи дигар кас оформид шудагӣ ҳастанд, яъне ИП. ИП айни. Худам то есть дар Москва барои ИП кушодан ба паспорти тоҷикӣ дар налогҳои Россия ягон вариантош мешавад ё не? Бародари азизам, агар ту гражданини Тоҷикистон бошӣ, ИП кушодан намемонад ту. Манам ҳами ҷои ту Россия ва оба ООО мекушам, акционерное общество ООО. Общество с ограниченной ответственностью. Тоҷикистон ба ЖДМ мегӯяд чиза. Пул ҷамъ кун, ба савдо точкаҳои савдо дошта бошӣ, кушо компания, ҳеҷ ки ғамат наметиҳад, зато бизнесат бепроблема мешавад. Раз бизнес карда истодед, Ширазҷон, значит пул доред. Компания кушед, ба ҳузур кор кунед. Конечно, отчетносташ мушкилтар аст компания. Мана ИП ба осонтар аст. ҳам проблемаш кама, ҳам осонтар аст и так далее. Дарсои ман ба биёед, ман ёд метиҳам чӣ хел кор карданам. Будан дар кор. Чунки ин чиза 2 минут ба шумо ман гумам ки шумо мумкин ки истифода карда натоед. Барои ҳамон дарсо ба кумадир ман якчанд схемаҳоша нишон метиҳам, якчанд моделҳоша нишон метиҳам. Иншоалло кордон пеш мерад. Ҷоник Сафаров, салом бародари ислом. Ман як бачаи 32 сола аз занам ҷудо шудагӣ дар Москва дар фирма кор мекунам. 150 000 ҷамъ кардагӣ дорам. Бояд зангирам. Агар зангирам пулам тамом мешавад. Боз бепул мемонам. Аз шумо илтимос як маслиҳат диҳед. Бародари азизам Ҷоник, 32 сола ки бошед, аввал зангиред. Умри ҷавонитон мегузарад. Умри ҷавонӣ бисёр хуб ай, бовар кунед. Ҳамин мардигаритонам, ҷавонигаритонам 10 сол 20 соли дига ай. Зану фарзанд дар кор ай. Фарзанд тестатар қабататон ба калон шуда мебуравад. Барои ҳамон зангиред аввал. Зангиред, худо ба дуо кунед. Худо фақат ҳамин кор карда истода, ҳамин кор карда оилатон дида мегирад. Аста-аста ҳамин ҳар моҳ якта китоб хонед. Ҳар моҳ. بعد از 1 سال معنی سنتون فهمیدون دیگر میشه. بعد بسیار همون کاری که جایی که درآمد کردن کو اویلیک با کار کردن. همون صاحب بیزنس کنید. اول همون صاحب کاریرا سازید. کادری باقواش شد بالاتر برید. با فیرمی که کار کردن همونجا با کسب شده بالاتر برید. اویلیک فوز زیادتر میشه. فهمیدید استودید. کلی کار کردن همش خانه روی نکنید. اویلیک کنید. زن بگید اول زن بگید. عمر جوانتون رو بزن نگذارید. زن نداشته باشه شما مجبورید که حرام بازی کنید. حرامبازی که نکنید، عمر جوانیتون هم بگذارد. چطور کن؟ می‌بینید این دنیا کو دنیا ناز زندگی کردن، شیرین زندگی کردن نداره. مردی نه، بزرگی نه. بعد دیگری مسئله دیگر میگم. برادرای عزیز، ما همین سال وقتی که در تاجیکستان بودم 10,000 آدم بهتون درس دادم. همین 1000 تا آدم من درس دادم، همه آدمایی که заявление додагӣ буданд ки ЗАГС барои ҷудо шудан. суд ба заявление додагӣ барои ҷудо шудагӣ. ма ҳамин 1000 та ҳамин хел оила қате дарс гузондам. соли гузашта 10304 оила ҷудо шуда аз Тоҷикистон. ин таърихи Тоҷикистон ин кор шудагиш незадем буд. имсол нимсола ва ҳам хеле бисёр буд. ман будагӣ ман нимсола дидагӣ хеле бисёр буд. 2017 10300. шумо ҳисоб кунед. умри тоҷикӣ ин кор набуд. ман илтимос мекунам шумо ҳамаатон муҳоҷиред, бисёртон муҳоҷиред. бисёриҳотон дар мусофирӣ ҳастед. оилаҳотон напартоед. аз худо тарсед. ҳаракат кунед бародарои азизам. оилата напартоед. ҳамин оила ки аст оила? як умр дорад. як умр
дорад, ба умеди шавҳар мекунад, ки ҳамин шавҳарам қати зиндагӣ ширин мебинам. Ба умеди шавҳар мекунад, ки ҳамин шавҳарам ман ба ёрдам мекунам, хушбахт шудам ман. Оилаҳотонро напартоед. ин хуб нест. дар нимароҳ намонед оилатонро. бо фарзанд дошта бошед, тем боле. меҳри инсон дар чашмай. солош қадре ки дур гаштед, конечно шумо аста-аста бегона шуда мебуравед. ватанам бегона мешед. меҳри ҳамон хоку, меҳри ҳамон обу, меҳри ҳамон падару модарам гум мешавад. оилаҳотонро напартед. дур нагурезед аз ватан. бисёр ақаллан 3 моҳ ба як бор ватан ба биед. ақаллан 3 моҳ ба. кадомаетон ки оиладор ҳастеду падару модаратон зинда ҳастанд, и оилаи шумо падару модари шумо як нигаҳ карда истодааст. 2 моҳ 3 моҳ ба ҳар моҳ биё нигаҳ кун. ин беҳад зарур, бародари азиз, беҳад зарур. умр мегузарад, баъд пушаймон мешед. агар ки додару хоҳарҳо ҳастану падару модаратон ба то ҳозир ёш ҳастану додару хоҳарҳо ҳастан, нигаҳ мекунанд падару модар ба шумо унҷи ба ҳастед. оилата бар пешад ба оилата бар ки ҷомата шуд, хӯроката пӯшад кунад, хӯроката тайёр кунад. оилата бар, оилатона ки бурдед дар пешона, шумо ҳаромбозӣ намекунед. ҳаромбозӣ кунед, коратон ба барака мешавад, касбу коратон ба барака мешавад. фарзандотонро хонондан ба осон мешавад. шумо ба 1 сол 2 сол ки унҷа зиндагӣ кардед, фарзандотон мактаби ҳамон ҷо меравад, фикронаҳош дигар мешавад. мефаҳмед? фарзандотонро фикрона дигар қати тарбия кунед, замонавӣ қати тарбия кунед. ҳама шумо ба осон. ман орзу мекунам ки халқи мо худованд ҳидоят кунад. мо дуо мекунем ки халқи мо худованд барои некаш барад. намозотонро напартетон. намоз шумо аз кори бад мегардонад. ман 8 солагим 5 вақт намоз мехонам. 8 солагим ман ҳоҷи тамоми Тоҷикистон зиёрат кардам, тамоми Средняя Азия куҷош багай ҳамаш ба ман рафта зиёрат кардагӣ. шумо қадр кунед одами илмдора, одами илмдора ҳурмат кунедон. як одами тавоноа қадраш ба расетон, ҳурмат кунедон. ҳаме чи аз беилмӣ мешавад. ҳаме азоб аз беилмӣ мешавад. худотон намозхон бошед, забонатонро тоза кунед. вай баъзе комментарое ки мебинам, чӣ бад дигару ба ҳақорат мекунедон. мана мисол баъзе мо ҳофизуа шеъраша гӯш мекунед, худованд ҳамон ҳофиз ба ҳунар додааст, вай шумо ба хизмат кунед. чӣ ба шумо поини вай ба комментарҳои бад менависедон? нахуд ки ту ҳамин хилкай кунӣ. برادران عقلاتون کار فرمونه یاد گیرید. نصیحت‌های من میفورد نمیفورد من کارم نیست. من برای همه کار نمیتونم کردن. من برای همون آدمی کار میکنم که همین نصیحت‌های من احتیاج دارد. من برای همون آدمای کار میکنم که نصیحت‌های من گرفته زندگیش بهبودی میکنه. همه جا با 2% 5% آدما سیرمون نمیفهمند. وای به ما اورینتیر ندارد. برای ما اگر که تو دهنت میگوشی، از دهنت سخن نیک برات وای بهتر کوخه. نگاه میکنم даже نوشتن نمیتونی، نوشتن یاد گیر آخه. اقلا خون نوشتن یاد گیر. همون گپ نوشتگی تا خودت خوندن نمیتونی بعضی. و کامنت‌ها بعضی همون حافظا با بعضی همون حکومت دارا با برای وطن این کارو نکنید تو این کار خوبی نیست. این کار یگان نیکی نمیبیارد، نه این دنیا با نه آخرت با. مراسا کردن دوایت یاد میگیریم. وطن ما ساختن بیا یاد میگیریم. یکدیگر ما بیا دستگیری کنیم. این بهتره. من بعضی وقت گیره میکنم کامنت‌های شما خونده بچه‌ها. چه با ملت منمی. بعضی کامنت‌ها میبینم یکتاش منم دغالانه حقارت کرده است. حقارت‌های بد کرده است. میدونی چی نوشته است؟ چیز زنت با فلان کنم گفته نوشته است. ما وای به مهنت کردیم که زندگیش بشه، من با این خیلی نوشته است. همون برادری که همین گپ نوشتی با نگاه کنی همین روبریک روسی بنوشته است و خلق بسیار تمام دنیا ما با رحمت میگو ملت خودم این گپ نوشته است. شما فکر کنید که برادری که همین گپ نوشتی خر همون محصولات بین پای خر از این تو کلانترای تو آخرم میگذوندی. تو آخرم گذوندی. عقلاتون کار فرمودم بچه‌ها. من چیزا مجبورم کنم تشکیل شما توضیح بدم. دیگه یوتیوب دیگه جواب گپی بند نزنید. ممکن نیست برادر. ممکن نیست. این فهمیش خلق ما باید دیگه کردنش دارد. وهاب رحیمов سلام معلم، من از اسفره ما با بسیار میوه خشک با صفت میروید.
яъне зардолу хуб мешуд ки ба дигар давлатҳои дунё шартнома баста машҳури ҷаҳон кунем. Бале бародари азизам, ин кора кунед. ҳар як чизе ки дар натурални ҳаст, чизҳое ки мисол маҳсулотое ки дар давлати мо шуда мешавад, мева, нигоҳ кунед, натурални хувай, зардолуай, тамоми намудҳои мева, сабзавот, натуральный санг, камень, натуральный об, ҳаме чизе ки дар Тоҷикистон именно чизе табиӣ, натуральный мешавад, бояд ки дар тамоми дунё калимаи натуральная Тоҷикистон бояд ки тасаввур ҳамин ки ман гӯям ки магнитофони японский гун шумо чӣ тасаввурот пайдо мекунед? Качественный магнитофон. Ҳамихелни агар гӯям ки китайский веш шумо гӯм мекунед ки ягон чиз некачественный, сифаташ паст. Мо бояд ки калимаи Тоҷикистон ё маҳсулоти Тоҷикистона тамоми бизнесмено бояд ҳамин ба кор кунад, тамоми давлатдоро бояд ҳамин ба кор кунад, тамоми халқ бояд ҳамин ба кор кунад. Ки ҳамин ҳамаҷиҳата шуда мо як тасаввуроти дунёе ба тасаввуроти сохтанро дар кор ки халқи дунё вақте ки мегӯяд ки чизи тоҷикӣ тасаввуроташ ин чизи сифаташ тоза, чизи сифаташ баланд, ин чи гуфта гап натуральный. Ҳамин тамоми дунё ба мо ин чиза калаш ба ин чиза шудан. Таҷикский продукт должно ассоциироваться с натуральными продукциями. Тамоми дунё ба ин кора кардан мекунад. Оре ҳамон мева мебаровардан метавонед, ягон чиз дига баровардан метавонад Тоҷикистон. Тамоми бачае ки кадомаетон ки хоҳед ки дар Тоҷикистон корхона созед, кадомаетон ки хоҳед ки дар Тоҷикистон мисол чизи Тоҷикистон, оби Тоҷикистон берун бабароред, санги Тоҷикистон пул карда берун бабароред, корхона сохта аунҷа ҳосилаша берун бабаровардан. Кадомет ки бошед, ман ёд метиҳам. Отдельно ман группа месозам, отдельный групп месозам, ман ёд метиҳам чӣ хел экспорт ба кор кардан, чӣ хел аз Тоҷикистон бора берун ба баровардан. Додару хонаротона, худоатон, ҳамин мактаби академия менеҷменти бизнеси ки ман сохта истодем, ман барои ҳамин ин кора кардам. Ман селский хазас, тамом мардуме ки соҳаи деҳқонӣ ба кор кардааст мехоҳам ёд диҳам. Тамом мардуме ки корхона мехостад бояд ёд диҳем. Халқро ман бояд ёд диҳем. Ман ҳамин шуморо пул додан наметавонам. Ман бисёр фикр кардам. Ман ҳамин кора кардан наметавонам. Ман 100 та 1000 та 10,000 та корхона сохтан наметавонам. ҳамин шумо пул додан наметавонам. Ки ман ҳамин шумо ба илм метавонам додан ки ҳама мо якҷа 1000 та корхона сохта метавонам. 100,000 та корхона сохта метавонам. Барои ҳама ман роҳи илма гирифтам. 20 сол хизмат кардам ман ин чиза ки ёд гирифта халқам ба ёд диҳам. Ман ба ҳамин сабаб ин кора карда истодам. Ҳамватанони азиз, дар таги рубрика шумо ба почта ҳаст, почта ба саволотона нависед, комментария ба фикру хаёлои дурустатона нависед, маслиҳатҳои дурустатона нависед ки халқамо ба насиҳат кунед, халқамо ба якдигаратон ёрдам кунед. Баъд агар ки почта набинед ага бо як калимаи ешо гуфта нависед, ва зер кунед кушода мешавад. Мана ин рубрикаи мо ҳаст, канали мо ба вашавед, обуна шавед канали мо ба, то есть тайп багиред худатона, Facebook, Instagram ва ё мо ба ҳаст, унҷиба хуш шавед, баромадҳои мана гӯш кунед, китобҳои мана хонед. Китобҳои тоҷикӣ кадом телефонҳо хати дастгир кардан метавонед, кадом шаҳрҳо ба ҳаст, тамоми шаҳрҳои хуҷанд дошта мебаст, кадом номер ба телефон кардан, мана поин телефон ҳаст, ҳамонҳо ба муроҷиат карда ба даст оварда хонед. Биёед аз маҳалласозӣ ба миллатсозӣ сар кунем. Биёед аз хонасозӣ ба корхонасозӣ сар кунем. Биёед аз мардикорӣ ба соҳибкорӣ сар кунем. Ватанамон обод кунем. Дар хизмати шумо. Саломат бошед. Здравствуйте, дорогие земляки, дорогие друзья. 31 января, 1 февраля, 2 февраля я буду в Москве 3 дня, 3 целый день, по 6 часов провести семинар именно самым необходимым темам, которые на сегодняшний день для нашего народа является самым необходимым. Это первое. Как формировать мышление богатого человека. Первый день я буду говорить об этом, для того, чтобы вы научились мыслить как успешные люди, для того, чтобы у вас мировоззрение формировалось, для того, чтобы вы начали понять, видеть свои возможности, с чего начать и с какой точки находитесь, то есть как твое положение в данный момент и к какому точку ты хочешь добраться и так далее. Второй день я буду говорить, как начинать делать бизнес с малым капиталом. Я буду объяснять, как привлечь ресурсы, как управлять ресурсы, как выбрать бизнес, как находить продукт, как находить рынок, как находить партнеров и так далее, и так далее. Третий день я буду говорить основные принципы маркетинга, то есть основные вещи, которые в маркетинге, которые создают для вас именно тот рынок, который вы можете расширять, что за какой бизнес вы должны взяться, который позволит вам поток людей создать к этому, какие ценности создать, как решать проблемы других, чтобы взамен вы могли получать доход, именно как создать свой рынок, как расширять свой рынок и масштабировать этого. Эти вещи буду говорить
третий день. Добро пожаловать, дорогие мои, это благотворительный тренинг. Постарайтесь посещать этот тренинг и максимально получать от него пользу. Возможно, это изменит вашу судьбу навсегда. Иногда порой одна мысль изменит жизнь человека, иногда одна книга, иногда одна встреча, иногда одно, можно сказать, сюжет фильма или чего-то, или одна ситуация, проблемная ситуация жизни или радостная ситуация жизни изменит судьбу человека навсегда. Может быть, эта встреча для вас будет именно то поворотный минут вашей жизни. Неважно, сколько человек идет по неправильной пути, важно вовремя останавливаться и поворачивать туда, куда тебе надо. Вот это очень-очень важно. В человеке есть два дня рождения. Один день, когда он родился и в жизни появился, его мать родила, появился в этой жизни. Второй день его рождения, тот день, когда он начнет понимать, ради чего он живет, к чему он способен. Поэтому добро пожаловать. Хамватаной азиз. Да хамим вохуре худатон, ёру бародаратон, рафиқатон, ҳами ҳамсинфотон, касе ки да ҳами шарои мусофире боша гирифта биёедтон. Рӯзи якум ман ёд метиҳам чӣ хел тарзи фикронаи мардуми сарватманда, чӣ хел фикр кардана ёд гирифтанатон дар кор. Ҳамчун мардуми сарватманд фикр кардана ёд гирифтанатон дар кор ки ҳамон шароите ки шумо ҳастед дидан тавонед ки чӣ хел ту метавонӣ ки ҳаётата дигар кунӣ. ҳамон возможностое ки шумо пайдо мешавад, ҳамона чӣ хел истифода кардана ёд гирӣ. Дуюм, рӯзи дуюм ман дарс метиҳам, чӣ хел бизнесро сар кардан, аз куҷо сар кардан, маблағи кам қатъи. Дар ин бобат ман гап мезанам чӣ хел партнёрро ёфтан, чӣ хел продуктро вибор кардан, чӣ хел бозораша сохтан, чӣ хел муваффақ шудан дар ҳамон шаҳрҳои мусофира меда Тоҷикистон мед сарфи назар. Рӯзи сеюм қонунҳои асосии маркетинг ёд метиҳам. Ҳамин се дарси асосӣ метиҳам, ҳамин се рӯз. Дар ҳамин се рӯз шумо ёд мегиред чӣ хел бизнес сохтан